салом. Хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи чоршанбе 12 ноябр ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. Сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ дар вилояти Суғд 12 сокини Истарафшану Конибодомро бо иттиҳоми даъвати ҷавонон ба ҷанги Сурия боздошт карданд. ҳамчунин ин гурӯҳ дар мансубият ба гурӯҳи мамнӯи ҷамоати Ансоруллоҳ муттаҳам шудааст. тафтиши пешакӣ мегӯяд, ки ин афрод баъди бозгашт аз муҳоҷирати корӣ дар Русия ба Тоҷикистон омада ҷавонҳоро барои сафар ба Сурия таблиғ карда ба ҷамъоварии маблағ машғул шудааст. Як узви ин гурӯҳ сокини Конибодом дар роҳ ба сӯи Сурия тавассути қаламрави Қирғизистон боздошт шуд. Ин гурӯҳ дар таъсиси иттиҳоди ҷиноӣ ва ғайриқонунӣ нигоҳ доштани аслиҳа ва лавозимоти ҷангӣ муттаҳам мешавад. вале тасдиқи дурустии ин иттиҳомот тавассути манобеи мустақил феълан имкон надорад. имрӯз парлумони Тоҷикистон тарҳи қонун дар бораи гирдиҳамоӣ ва намоишҳоро тасвиб кард. ин қонун барои баргузории митингҳои беиҷозат муҷозот таъин мекунад. маҳдудияти нав дар қонун ин аст, ки ширкати на бештар аз 1000 нафар дар гирдиҳамоиҳову раҳпаймоиҳо иҷозат дода мешавад. таҷаммӯи шумори бештари мардумро бояд ҳукумати вилоятҳову шаҳрҳо иҷозат диҳанд. муаллифон мегӯянд, ки ин қонун бо ҳадафи таъмини амнияти сокинони кишвар қабул шудааст. дар душанбе намояндагони кишварҳои гурӯҳи Авроосиё дар мавриди ҷилавгирӣ аз пулшоӣ ва маблағгузории терроризм роҳҳои ҳамоҳангсозии кори ин кишварҳоро дар ин самт баррасӣ мекунанд. дар ин нишаст 140 вакил аз кишварҳои аъзои ин созмон аз ҷумла Беларус, Қазоқистон, Қирғизистон, Русия, Туркманистон, Ӯзбекистон, Чин, Ҳинд ва Тоҷикистон ва дигарҳо ширкат мекунанд. гурӯҳи махсуси ФАТФ ҷиҳати муайян намудани омилҳои хавфнок дар минтақа, омилҳои гуногун ва зӯроватҳои гуногуни шустани пул, софкори пул ва маблағгузории террорӣ мебошад, баррасӣ мегарданд ва муҳокима мегарданд. ин нишаст дар ҳоле баргузор мешавад, ки ахиран гурӯҳи ҷилавгирикунанда аз шустушӯи пул ва сармоягузории терроризм Тоҷикистонро аз рӯйхати кишварҳое, ки таҳти назорати вижеи ин созмон қарор доштанд, берун овардааст. ин созмон мегӯяд, ки Тоҷикистон дар самти муқовимат ба қонунигардонии даромадҳои бо роҳи ҷиноят ба даст омада ба пешрафтӣ даст ёфтааст. сафорати ҷопон дар душанбе 10 лоиҳаи иҷтимоӣ дар Тоҷикистонро сармоягузорӣ мекунад. имрӯз дар душанбе маросими имзои ин созишномаҳо баргузор шуд. ба гуфтаи Такаши Камада, сафири ҷопон дар Тоҷикистон, ин 10 лоиҳа бо арзиши беш аз $1 миллион бозсозиву бо таҷҳизоти муосир, муҷаҳҳазгардонии беморхонаҳо, бунгоҳҳои тиббӣ, мактабҳоро дар назар мегирад. то имрӯз ҳукумати ҷопон дар Тоҷикистон дар маҷмӯъ 330 лоиҳаро ба маблағи беш аз $26 миллион сармоягузорӣ кардааст. дар кӯхи Борбади душанбе намоишгоҳи маҳсулоти саноатии ҷумҳурии исломии Эрон таҳти унвони Экспо 2014 ба кори худ шурӯъ кард. дар чаҳорчӯби ин намоишгоҳ маҳсулоти беш аз 40 ширкати пештози эронӣ муаррифӣ шудааст, ки аз шаҳру вилояти Теҳрону Хуросон, Қазвину Ҳамадонӣ, Кирмоншоҳу Нишопур ва дигар минтақаҳо намояндагӣ мекунанд. дар ҷараёни ин намоишгоҳ намунаҳои фанновариҳои тиббиву маводи дорувор, дастгоҳҳои поккорикунандаи обу ҳаво, генератору фанновариҳои компютерӣ ва ҳамчунин матову ҷавоҳирот ба намоиш гузошта мешавад. намоишгоҳи эронии Экспо то 15 ноябр идома мекунад. ва барои дарёфти ахбору видеои бештар ба сайти интернетии радиои озодӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам замимаи радиои озодӣ барои телефони ҳамроҳ муроҷиат кунед.